که نوم نصب بشن و کوه فامیلیای و یا کتوبک ما نمیدونیم 10 سومون شما صوبی 10 سومون مساحت عمومی تاجیکستان چقدر است شما باری دارید سوم میگذاریم مؤلفی اثری 142 دو جمع سه دو جمع سه سلام علیکم подписчикони канали Tajline нашри аввали барномаи саволборон аст дар канали Tajline барои шумо муфассалан мефаҳмонем ки барномаи мо аз чанд бахш иборат аст ва чӣ шарту шароит дорад барномаи мо асосан аз 5 бахш иборат аст ва як бахши иловагӣ дорад бахши якум саволуҷавоб аз фанни таърих ва адабиёти тоҷик бахши дуюм саволуҷавоб аз фанни география дар бахши сеюм аз равияи варзиш гап мезанем бахши чорум саволҳои умумиянд дар бахши панҷум саволҳои мантиқӣ ҳар як ҳозирҷавобе ки аз ҳар бахш ба ҳамагӣ ба ду саволи мо ҷавоби дуруст медиҳад соҳиби 10 сомон мукофотпулӣ мешавад дар бахши иловагие ки мо дорем блиц ном дорад дар ин бахш 5 саволи оддӣ ҳамагӣ пешниҳод карда мешавад дар сурате ки ҳозирҷавоб ба ҳамин 5 савол ҷавоби дуруст дод соҳиби 10 сомонӣ мешавад хулоса ҳамин қадар шароит дорад барномаи мо нашри аввалро оғоз мекунем рафтаҷон наврӯзатон муборак бошад саломат бошед шумодам муборак шавад ман номи ман шодӣ аст аз YouTube канали Tajline як барнома дорем бо номи саволборон барномаи мо аз 5 бахш иборат аст мехоҳед дар барномаи мо иштирок кунем албатта худро муаррифӣ мекардед миралӣ қудирзод аскар ҳоким саломат бошед барномаи мо чӣ хеле гуфтем аз 5 бахш иборат аст бахши якум аст саволҳои варзишӣ бахши дуюм саволҳои аз фанни география баъд меоянд саволҳо аз фанни таърих ва адабиёти тоҷик баъд саволҳои мантиқиву саволҳои умумӣ мебиёнд аз кадом бахш оғоз кунем фарқ надорад саломат бошед фақат як қоидаи асосӣ дорем мо амин ба ду савол аз кадом бахше ки ҷавоби дуруст ёфтед соҳиби 10 сомон мешавед баъд амин хел бахшҳои дигар гузашта рафтан мегирем агар ки розӣ бошед аз бахши варзиш сар кунем шумо розӣ ҳастед саволи якум аз бахши варзиш зебонисо рустамова камонвари тоҷикистон дар бозиҳои олимпии монреали канада кадом сол соҳиби медали ҷаноb саломат бошед ҷавоби шумо дуруст аст саволи дуюмда мегзарем асосгузори намуди куштини дзюдо кист имо ай тоҷикистон не асосгузори ҳамин хеле куштин дзюдо аз япония ҷопон асосгузоршо ҳамин ҷопон аёхе не агар ки имконият бошад ному насабаш ники ному насаб башан кува фамилияи ва я кутобака мо намедонем саломат бошед акаҷон медонем ки ҷудо аз япония шумо ягон вариант надоред саломат бошед акаҷон наврӯзатон муборак бошад раҳмат ки дар бахши мо иштирок кардед ногуфта намонад ки асосгузори куштини дзюдо ҷугаро коно мебошад ҷугаро коно номи вай мо намедонем саломат бошед акаҷон само медонем ки аз россия да туҷоно саломат саволи якум амин аст аввалин мактаби олӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон кадом саломат бошед табрик мекунем саволи якум дуруст аст масоҳати умумии ҷумҳурии тоҷикистон чанд кило 42 саломат бошед шумо соҳиби 10 сомон шудед бахши дуюм бахши варзиш аст мехоҳед ҳамин бахш давом ҳоли 10 сом дорем ҷа бо 10 сом дорем 10 сомонтон насӯхтааст тамом биё варзиш саломат бошед асос 10 сомон намесӯзад не 10 сомон намесӯзад биё дар бахши медонӣ чи дар бахши бо чӣ бахша гуфтем саволҳои мантиқӣ аст саволҳои умумӣ аст баъд саволҳои география гуфтем саволҳои варзишӣ саволҳои чӣ ки умумӣ саволҳои умумӣ дар якум савол чунин аст қонуни дуюми кашфкардаи Исаак Ньютон кадом аст қонуни чӣ буд қонуни дуюми Исаак Ньютон кадом аст чӣ ном дорад қонуни ишана ки намедонам ягон подсказка марказка нест не мутаассифона ба саволи мо ҷавоб дода натонистед агар ки хоҳед саволи дуюма метем қонуни дуюми Ньютон пешакӣ гӯям қонуни ҷозибаи замин аст Исаак Ньютон саволи дуюм аз бахши умумӣ ҳамин аст ки дар мактабҳои олии ҳамин мамлакат устодон ба студентон иҷозат медиҳанд ки дар давоми дарс 20 дақиқа хоб раванд ин кадом давлат аст
хитой аст. Ба сабабе ки саволи якумро нодуруст ёфтед, дар ин бахш ғолиб шуда наметавонед. барои ҳамин соҳиби 10 сомонӣ шудед. шуморо муборакбод мегӯем. Саломат бошед. раҳмат барои иштирок. ҳозир 10 сомони шуморо метиҳем. 10 сомон. шумо соҳиби 10 сомон шудед. хуб, саломат бошед. раҳмат. наврӯзатон муборак. саломат бошед. аз бахши варзиш саволи якум чунин аст. мувофиқи стандартҳои байналмилалӣ дарозии майдони баскетбол аз чанд метр иборат аст? 8 метр иборат аст. шуморо муборак мегӯем. ба саволи якуми мо ҷавоби дуруст додед. воқеан дарозии майдони футбол, дарозии майдони баскетбол 28 метр аст. ба саволи дуюм мегузарем. зебониса рустамова қаҳрамони бозиҳои олимпӣ аз ҷумҳурии тоҷикистон соли чанд дар бозиҳои олимпии Монреали, Канада соҳиби медали биринҷӣ гардида буд? 76. шумо боварӣ доред ки соли 1976 аст? бозиҳои олимпӣ дар ҳақиқат дар Канада соли 1976 доир гардид. шумо боварӣ доред? хуб, шуморо муборакбод мегӯем. воқеан ҷавоби додаи шумо дуруст аст. саломат бошед. ҳозир соҳиби 10 сомон мешавед. канаи 10 сомонаи шумост. табрик, муборак шавад. як бори дигар наврӯз муборак шавад. як сухани дигар дар оиди ҳамин барномаи мо чӣ фикр андеша доред? барнома бисёр шавад. барнома бисёр шавад. хеле барнома ама хеле кор бисёр шуда. саломат бошед. ба шумо барори кор хонем. муаллифи асари наврӯзнома кист? наврӯзнома? бале. байди зоконӣ. мутаассифона ба саволи якум шумо ҷавоб наёфтед. ба саволи дуюм мегузарем. муаллифи асари Наводирулвақоеъ кист? наметонам. мутаассифона ба саволи дуюм ҳам ҷавоб дода натавонистед. ҷавобҳо ҳаминанд. муаллифи наврӯзнома аст Умари Хайём. муаллифи Наводирулвақоеъ аст Аҳмади Дониш. хуб, саволи якум аз бахши варзиш ҳамин аст ки ватани футбол кадом давлат аст? Англия. хуб, дар ҳақиқат ватани футбол Англия аст. шуморо табрик мегӯем. ба саволи дуюми мо бояд шумо ҷавоб диҳед. дар сурате ки ба саволи дуюми мо ҷавоб додед, шумо соҳиби 10 сомон мешавед. саволи дуюм ҳамин аст ки падари футбол ки аст? пеле. шуморо табрик мегӯем. шумо соҳиби 10 сомон шудед. мехоҳед дар бахшҳои дигари мо иштирок кунед? бале. хоҳиш доред дар бахшҳои дигар иштирок кунед? дар кадом бахш масалан? дар бахши география. хуб, хотиррасон мекунем ки агар ки дар бахшҳои дигар ғолиб наомадед, 10 сомони шумо намесӯзад. саволи аввалин аз бахши география ҳамин аст ки ватани пойтахти Колумбия кадом шаҳр аст? вариант надорем? Не. вариант надорем? Не. не. саволи дигар аз фани география. масоати умумии Тоҷикистон дар ҳоли ҳозир чанд километр аст? 143 142 аз 6 километри квадратӣ. хуб, саломат бошед. мутаассифона саволи дуюмда ҷавоби дуруст додед, лекин аз сабабе ки саволи якум нодуруст буд, нопурра буд, ҳамин бахш нопурра ба анҷом расид. барои ҳамин мо шуморо ғолиб эълон мекунем. шумо дар бахши якуми мо, яъне аз бахши варзиш ғолиб омадагӣ ҳастед. шумо соҳиби 10 сомон шудед. марамат. ташаккур барои иштирок. дар бораи барнома чӣ фикрҳо доред асосан? шумо фикри бозии беҳтарин. сафи ҳам хеле бозиҳо хеле зиёд шаванд. саломат бошед. ташаккур барои иштирок. кадом сол ҷашни наврӯз ҷашни байналмилалӣ шуд? кадом сол? мутаассифона намедонам. мутаассифона мо ба саволи дуюм мегузарем. аз фанни таърих кадом солҳо шоҳи Исмоили Сомонӣ ҳокими шаҳри Бухоро буд? намедонам.
мутаассифона шумо ба саволҳои мо ҷавоб дода натонистед. Шоҳ Исмоили Сомонӣ 874 892 ҳокими шаҳри Бухоро буд. ҷашни Наврӯз бошад 19 феврали соли 2010 ҷашни байналмилалӣ шуд бо қарори ЮНЕСКО. Саломат бошед. Мехоҳед дар ҳамин барномаи мо иштирок кунед? бале. номи шумо чист? Номи ман Муқим. Саломат бошед. Як бахши иловагӣ аст дар барномаи саволборон, ном дорад Блиц. Ин бахши мо аз 5 савол иборат аст. Шумо ӯъда доред ки ҳарчи дар муддати кӯтоҳ ба ҳамин саволҳо ҷавоб бидед. Агар ба 5 савол ҷавоби дуруст додед, соҳиби 10 сомон мешавед. Розӣ ҳастед? Хуб. Меравем. Шумо ҳисоб кунед ки чанд савол мешавад. Фаҳмо? 2 ҷамъи 3. 2 ҷамъи 3. 2 ҷамъи 3. 5. Парчами Тоҷикистон чанд ранг дорад? 3. Ҷароғаки раҳнамо чанд ранг дорад? 3. Падари амакатон ба шумо кӣ мешавад? Падари амакам Мирзаалиев. Не, бобом. Саволи охирум, панҷум савол. Ба наздикӣ бои Ҳабиб кӣ аст? Тони Фергюсон. Дарак доред? бале. Моҳи апрел 14 ё 15. 14. Хуб, ба назари шумо дар ҳамин бой байни Ҳабиб Тони Фергюсон Ҳабиб ғолиб меояд ё ки Конор Макгрегор? Ака ба фикри мо ки Ҳабиб. Аниф? Метон. Лекин ба ҳар ҳол мо шуморо ғолиб эълон мекунем. Наврӯзатон муборак бошад. ва дар охир мехостем ки фикратонро дар бораи барномаи мо бигем. мо аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали ҳамин бародарам подписатсия кунед. Канали Таҷлайн ҳама каса подписатсия мекунем. Ба ҳамин то нашри дигари барнома. Саломат бошед ҳама кас.